Сайёҳат Муродова ин тифли хурд 2 ҳафта қабл дар бемористони ноҳияи Ғосе ҳамчун дугоники сиамӣ ба дунё омада буд. Дугоникаш, ки дар бадани ӯ часпида буд, қобилияти рушд ва зиндагӣ надошт. Пас аз як рӯзи таваллуд дугоникҳои сиамиро ба Маркази миллии тиббии шифобахш шуъбаи ҷарроҳиҳои кӯдакони навзод оварданд. Табибон пас аз ташхису машварат бо ҳамтоҳои хориҷии худ дугоники ғайриқобили рушдро аз бадани Сайёҳати навзод ҷудо карданд. дар ҳақиқат дар ҷумҳурии мо чунин ташхис аз чизе ки мо аз таҷриба медонем дар даврони истиқлолият ин якум бор вомехӯрад. умуман таърихи тибби тоҷикистон ба дар ҳақиқат барои мо якумин бор вохӯрдани чунин ташхис дар ҳақиқат мушкилиам дошт. мо бо зиёда аз 2-3 давлати дунё машварат кардем. бо давлати Швейтсария хусусан доктор Аронсон баррасӣ кардем. бо устодҳои худ таҷрибадоре ки дар муассисаи мо фаъолият мекунанд маслиҳат карда барои ташхисгузорӣ ва амалиёти ҷарроҳӣ омодагӣ дидем. амалиёти ҷарроҳии ҷудо кардани дугоники сиамии паразитӣ 2 соат идома карда муваффақона анҷом шудааст. ва он кӯдаке ки дар дохили гем батни ин кӯдак ҷойгир буд, албатта вай ғайри имконияти зинда мондани он набуд, чунки аз гардиши хуни кӯдаки асосӣ он кас ба хун таъмин мешуд. фақат дар мақсади асосии мо ҳолати ҳамин кӯдаки духтарчае ки ҳаст ҳамина наҷот додан буд. ҳоло вазъи сиҳатии Сайёҳати навзод хуб аст. мисли дигар тифлони сиҳат рушд мекунад. наздиконаш аз зинда мондани навзоди ғайриоддӣ хушҳоланд. ин фарзанди аввали волидонаш ҳаст. мо миннатдорем вазорати тандурустӣ ҳамун табибоне ки дар ҳамунҷо дар ноҳияи Ғосе ҳам хайр карданд, дастгирӣ карданд ки мо роҳӣ карданд барои як ҷарроҳӣ мисол мегӯем ба мамлакатҳои дигар аслан чӣ қадар асоси исоме ки раҳмат мо ба ҳамин табибон мегирем. таваллуди дугоникҳои сиамӣ бори аввал дар Таиланди имрӯза, ки қаблан Сиами ном дошт, сабт шудааст. дар 200 то 500 ҳазор ҳолати таваллуд як дугоники сиамӣ ба дунё меояд.